Муштиш бизам пати ахмақ дасари стол намешинан тури ғарми боф навистай кимчи дихта айҷаш дила бридагия партофтагия у дихтай хилия додихудора суд дабите чува шон қидиш гинагорай калхоз салому алейкум тамошобинони гиромӣ барномаи комментҳо ва мо дар комментҳо чӣ кор мекунем шумо дар комментариёҳо чизе ки мехоҳед менависем ва чизеш ки дар кора ҷавоб метаҳем чизеш ки шӯхияй механдем ва чизеш ки нолозимай ура аҳамият наметаҳем рафтем аз якум комментария сар мекунем ва пеш аз комментариёро сар кардан мехоҳам камтар вазъияти репи тоҷика дар соли 2020 моҳи апрел ва дуюм рӯзи апрел мерасонем чунки дар байни 10 ё 15 рӯз репи тоҷик бо ауҷи хича гирифтеса ва реперо бо камтарак интересни шидестан дар тамошобинои ютуб репи тоҷик дар чӣ гап шидесай аввалин коре ки дар репи тоҷик шидесай и шона баронай яъне барон да видеои шон ту ҳаром мега ва бачакҳои мо гирифтан темаро гуфтан ки ҳамин барона шона гуфта бошад чунки аввал дар комментарияи шон ҳамин гап чап рафта буд баъд мо просто гирифтем ҳамура видео кардем тамом ва бо дар уҷа батли шона батли шона нишон додем ки ӯ батл гуфта яъне прикастиягай ва сабитиҳои охир ки мумкин ки ҳама дар интернет шава и хезе 2020 шумо хитон ака бифаҳмем ки хезе авлод номша хезе 2020 мекуна проекти нав мекуна ва дар проект чон бачаҳако барон нест яъне дар хезе 2020 барон нест ин ҳаминқадар информатсия буд гуфтем ва сабабаш и барон полностью айпаси авлод медиа шиданае ва фикри хезе авлода накарданае ва фикр мекунам ози хезе 2020 шида авлод хезе авлод буд ва хезе авлод ду қисм шид хезеш хезе 2020 шид авлодаш авлод медиа шид ва ин ҳамин чиз метавонад дар репи тоҷик хела саҳми худша бигзарона ва дар инҷа гапе ки дар ёдам зад шон ки мега ма ванга нестам не ки пешакӣ мегуфтам ки нигеро ҳози вакалда гузаштан соли дига пир кардани бакалда мегзаранд хайр соли дига мебинем ин сол уже вакалда гузаштанд оли гӯш кунен основной трекое ки нигеро бировардесанд и вакалай вакал гуфта оҳанг бо навозиш суруд хондан ва бо дар инҷа қӯш мекунем темаи навик ралика яъне ралик гуфт ки ма барои треки донадона барои текст нависагии навик сум додагиам лек навик мега ки вай мара сум надодай иҷара нафаҳмидем мо ралика бовар кунем навика бовар кунем ҳарди видео ҳастанд ҳам ай ралик ҳам ай навик бидроин тамошо кунен ва хулосаи хитона бигӯен ва ба фикрам барои ира мо як темаи дига мекунем ва бо темаи дигари мо ки мумкин бошава и трекҳои хити барона шахер нависагия ё не ин ҳаминқадар информатсия буд дар бораи чи далиш мерем ай комментариё мехонем ки чӣ меган муҳаммад тиҷей гуфта ки ака додихудо гапат надорам неки ба фикрам ма кира гуфта будам мариора ки илтимос чизоеро ки таърифан намон чунки и таърифкунӣ ба фикрам тамошобинон дар интерес неста ки чихе ма комментариёро мехонам ки мара таъриф доранд илтимос маъруф ҳамин чизоро наги ака додихудо гапат надорам то натури умнӣ натури ғармӣ кай марио ҳами комменти мара бугӯш илтимос маъруф илтимос бахтовар нолсе гуфта марио брат респект кай додихудо арумсум шукад репер чӣ ба репер ман гуфта будам репер кард меменаиса қабулш накунем бошам савоба ё гуноҳ чун брат ба фикрам гуноҳай абубакр ассалому алейкум бародар усмонро барои интервю даъват мекардед бисёр хуб мешуд планша кашидагем ва ҳаракат мекунем ки усмон дар барномаи
дуруғгӯ ва пурсиш иштирок кунад. Ҳаракат мекунем ва гап дабу. Фатҳулло Саша гуфтад сағира Додихудо 90% праспотрот ҳисоби номи шонемси ҳай Шорша маъруф илтимос бихон каменма. Барои чӣ Шоршам брат? Мо аввали репортал бин любой видеои мо номи шонемси қати переход дора. Да кино мо я мужики дигара переход мегирифтем да видеомон да номои коверомон да номои видеомон шонемсира барои ки мо да любой видеомон шонемсира я темаша бардорем бо маҳкам мекунем. Ина ҳозир ҳами видео сарши да бораи шонемси гап зада будем. Абубакр ассалому алейкум бародар. Усмонро барои хайр хондум вроди Данғара 03 Марио брат дилак мона кай Додихудо бихона ҷонон қати ноз Данғара меран тамошо баромтон тирамоҳ зангирм иншолло. Ман нафаҳмидам та ҷонон ноза гирифтанӣ ё ки Данғара бурданӣ тамошошон карданӣ. Яъне кай тирамоҳда бурданишон тирамоҳда бурданишон бошӣ подозритель интофицай лек агар ки недавна бурданӣ бошӣ гап нест моя камера метеме оператор агар ки рапли туда обратно бари биёришон всё меравам. Қадриддин Сафаров гуфта шайх салом алейкум сози муборак шава просмотрот боло рафтестан класс. Фикр мекунем времени бо меғалта. Бохтар тиҷей салом ба ҳама фавек Марио шумода чи ба ҳами халқи мо беҳад суханои фач менависанд комментҳо я хелош маънӣ надора. Фикр мекунам комменти фач навистан хубтарай чема як каса да рӯш ҳақорат кардан бинависен коммент боша агар дилтон ба ҳами коммент холӣ шава лучи да ҳами комментаро дилотона холӣ кунӣ. Меҳди ҷаҳанӣ гуфта дар ҳоли ҳозир дар ютуб BS Фирик яке аз реперои реперо наиса ман дига дариш да хонум гапта мешава браҷон барои ки ман гуфта будам одаме ки репер менависа вай бояд бораи реп на аналитика кунад на ягон гап нахо репер бинависи брат. Реперои машҳуре шудааст ки як репаш аз 50 то 300 просмотр мегирад аз он шахсият ягон интервю мегирифтед ё ягон ҳамкорӣ мекардед дар шаҳри Кӯлоб ҳама ӯро гӯш мекунанд реп хониаш хит шудаан илтимос браҷон ҷавоб наметавонам дагар барои ки мо 3 барнома пеш гуфта будем ки реп нанависем ва маъруф ҳам гуфта будем ки ҳам хеле кадмиш реп нависаге қабулш нака брат. Машраф Раҳмонов ассаламу алейкум ва раҳматуллоҳи кай Додихудо мо мухлисои шумо агар шуморо ба исор даъват кунем меоем. Мо исор рафта будем концерти истиёпада ва дар онҷа 3 барнома гузаронда будем даъват кунем бародаро меоем. Фахриддин ралик Додихудоро суд да бите туғрияй Худойдод Уроқов акай Додихудо да як гапъат акай худ да як гап надорам марам уже одат кардам қариб да ҳами гап бовар к брат ма бовар к брат мегум бовар к не саломат боши брат. Ассалому алейкум бародаро хиёл мекунам ассалому алейкум нахонима мешава барои ки хичам уже 3-4 секунди вақта мегира ближе к делу ва минути видеора камтар кунем. Шона қати ленд фидмони ҷавобша интизорем. В общем бардар так шени қати ленд фидмони ҷавобша интизорем. мо фидмонак нестем браҷон бароям даже попытаться намекунем ки чтоб фидшон монем. Сияршоҳ Холов гуфта ҳаму мариора бугӯ Искандара хабаргирӣ мерава ё не бовар кунен ё накунен единствен одаме ки дар ҳоли Искандар вечно бохабарай ва вечно дар фикршай и мариоай дигаро ҳамаш ради паказухаанд. Шора салом нашод гапи суд да метамад рали гуфтагиаю гадат кардам номером нашода чӣ доказат мекунӣ ки ӯ гуфтагиаи просто агар ки доказат карда битонӣ просто мкем кас доказат кун брат проблема нест шумо мегузаронем за слова надо отвечать конечно.
кайри худоя мистер хек ҷошида ягон маълумот дар бораш надорӣ бародар ва чӣ гуна инсон мешиносиш? Рости гап мистер хекат ягон рафт омад накардам ва пашти намешиносимаш. Репоша гӯш кардам, бениҳоят хубай ва хиёл мекунам вая дигар ёфта намешавад. гуфтай ҳамин фристайл ташкил мекардӣ, бениҳоят зур мешид. Бародар, мо фристайла ташкил кардем, одаморо ҷамъ дорем ва сарш мекунем. Мага official гуфтай чӣ сабаб буд ки батли 6-1 Шона барон нашид? Сабабҳо бисёр буданд. Сабаби асосиш иш Шон буд. Немқадар. Ба фикрам шумо мату медонед ки сабаби нашидани батли 6-1 главни Шон буд. барое ки барон бениҳоят мехост батл куна ва Шон ҳар хел лазейко набудане ки худаш создавад чон кату биромадаи ситуация ва мора да баломон морам биромадем ва баъд дига коршам нагирифтем ва ҳоз бо рафту омад дорем. Лек ҳамин қаша мегумтон ки сад мо рафту омад дорем надорем қатъи Шон ништиягем ништияг нестем. ҳамин қаша бидонем ки сабаби батли 6-1 нашидан и Шон хичай любой хел Шонай ми хели биён любой хел доказатон мекунем ки Шон худаш просто батл накард. Просто худаш ай любой хел доказат мекунем. фикр мекунем и темарам дига барнагардем мешава. мегум ку мо қатъи Шон ҳозир рафт омад мо бениҳоят хуба не ки инами темадама мегум Шон худаш гуногорай Шон худаш нахост Шон нами ҳама мара гирифт ва саи чиликш тов дод ва бо ҳама ҳичиш намеган 100%. нохиёл мекунам як рӯз не як рӯз любой коре ки любой гапе ки шава як рӯз не як рӯз последствия хича мерасона ва бихоҳем нахоҳем и ӯ рӯз меоя ва ин чиз ягон кас застрахованам нестай. Просто ждат кунем. Репой хта чида да сайт намепартоям. Ман реперам набудам, ман просто репчик будам, вора айбай парфта. Шоди шеров гуфтай мужик вори 5 вақт намоз мехони? Не брат. барое ки номат беҳтаринае. Нома падар модар мондиам. Ман нома худам намондам бародари гиромӣ ва ман свободна метавонам бигӯям ки ма 5 вақт намоз мехонам, лек шуморо дурӯғ кардан мадая бо фоида. Лек кира дурӯғ мекунӣ вақте ки и чиз уже ботинана, и чиз уже индивидуални уравинда. ту гуфтани ки ҳами репероира ки ҳамаша мешиносӣ 5 вақтаан. 5 вақта гуфта ма калимаи 5 вақта да назар дорам. Беқазоан. яъне сидқа намоз мехонанд. ҳамин шумо уверинен. яъне ма 5 вақта будам, лек сидқа набудам. то баъд дурунам да даркиш кардам ки ҳамун намозеро ки ман мехонам вай барои бисёртар барои нишон доданае ки ман намоз мехонам. баъд бо бисёри вақт из-за того, что худам намоз мехондам, да баъди дигаро заб ме намоз нехони, хел намекуни. В общем, из-за того, что чи плюсе ки ту дори, ҳамон плюсота да сари дигаро мезани ки лиш би тра и нехватка внимания ном дорад, да, психология да. Вақте ки ту намедони ки хели да байни халқ выделяться бишай, а ҳама дар роҳи осони религия. ҳозир агар ки ма бихоҳам шуморо ягон шта убедит кунам, ма ягон ҳадиса меорам пеш ва шумо ягон чи гуфта наметонем ва рад карда наметонем гапи мара. Я намуди манипуляция через религия, яъне ба эҳсосоти динии шумо расидан. яъне ман метавонам ягон ҳадиса биорам, шумо да бигум да инам ҷайнам хеле гуфтагиае. Ту мара ягон чи гуфта наметонем, барои ки отказ кунӣ ту гунаҳгор ҳисобӣ. Вот и манипуляция ном дора ва ҳамин қаша мегӯмад ки кадом репере ки мега ма 5 вақтаям шубҳанок бош, барои ки ма просто реперора мешиносам. будьте искренни. Лицемер, ма лицемерам, лек именно ҳамин темада намехоҳам лицемер бошам. Именно инами темаи намоза намехоҳам лицемер бошам, чунки басай и як намуди дурӯғай. Да хайна халқа дурӯғ мекунем, мегем ҳо не ни чизо индивидуални уравинанд. ҳамин қаша бидонем ки шумо вақте ки канали репортал медоред, шумо вақте ки репи ягон репера гӯш мекунед ва ӯ репер алҳамдулиллоҳ мега, сураи Луқмон ояти 6 уже инкор мекуна. хитон бифаҳмед ку чие. вақте ки монанди хабия анекдота нақл кунем ба дальше барем. як рӯз омадай пеши ду тоҷик гуфтае ки ман мехоҳам мусулмон бошам. тоҷико пива заисабдиянд. гуфтае ту мехоҳӣ мусулмон бошай? Мусулмон бояд 5 вақт намоз бихонад, мусулмон бояд чи
сатри аврата риоя кна, яъне айзону поён мардак боша, айзону поёнаку сатри аврата риоя кна. Мусулмон бояд закот бита, мусулмон бояд хайр кна, мусулмон бояд ягон гапи бад назана, мусулмон бояд ҳеҷ караба ба чашм бад нигоҳ накуна, занаки бегунаҳ нигоҳ накуна, мусулмон бояд хел боша, хел боша. Гушкафта ман мехоҳам ранги шумо мусулмон бошам. В общем, ами гап уже басаи дальше мерем темара. Просто ма да як темаи пешина дина як видео бровардам, ответ да аму 1 апрел, да аму ҷа кас мега брен лучши намоз хоҳем. Ма гуфтам да ами ҷа ки ту вақте ки иҷа даромадӣ тебе тут не место, значит ту подозрителен то офисай. Ма именно инами гапа дар назар доштам ки ту вақте ки медрои репортал, ту вақте ки реп гӯш мекунӣ, ту сураи Луқмон ояти 6 инкор мекунӣ. яъне тирам баробари мои, бихоҳӣ нахоҳӣ, тирам баробари мои, тирам ранги мои, тирам аму поколение ва аму движение мои ҳисоби. Бихоҳӣ нахоҳӣ, брат. Ира мехоҳӣ қабул кан, намехоҳӣ, просто як бор бидро бин ҳаму чӣ гуфтагиай ва бифаҳм ки тира ислом чӣ мегаву, ту чӣ ко кардисай. Инам қадар гап буд. Ба фикрам дига саволои хелира маъруф қабул накард, барое ки чӣ бигӯм мусулмонои клавиатурӣ аввал забонӣ буданд, бо клавиатурӣ пайдо шудагиянд. Яъне вечно да комментария даъват бениҳоят хуб ай, лек охир да ҳамун чиз ҷавобгӯ бошӣ. Ҳаррӯз як кас мара насиҳат кард, шумо хеле просто инстаграмаш дуромадам, баъд скрин кардам, рӯиш кардам, гуфтам бача ту хати ҳамун инстаграм ту хати суратота удалид ки соф суратҳои духтаро монда любов нависта, кимчи духта айҷаш дила бридагиай, партофтагиай, духтаи хелиай мечтат мекунад, духтарои кунили чине ки даъват мекуна бачаҳо кора ба ислом. Ман инами чиза гуфтаним ки бародар тоза кунен аввал поёнтуно. Шаҳбоз Давлатов такад худо ҳами чӣ фоида миёвӣ ошава мужик барое ки ҳамаи реперора аввал худо баъд худат сумдор кади маънои номат ҳамия ака зинда боше. Бо мегум бародарҷоно, номи мара ма худам намондам. Яъне лицое ки ма дорам, номе ки мара мондиян, ёра ма интихоб накардам, ёра мада додиян ва ёра ман наметавонам рад карда, барое ки радш кунӣ бо магарам ай зиндагиро аввал ташкил кунӣ. Ва раҳмат барои фикри хуб, лек бо мегум марио илтимос комментариҳоро қабул ку ки ӯ комментариҳо ҷавоби хуб дошта бошад. Ман просто бародар бениҳоят миннатдорам, лек мара таъриф кадай тамошобин да чиз интерес нест ки ман худма таъриф кунам да иҷа бинависам. Илтимос маъруф ҳамин чизҳоро қабул накун. Ва бо як чиз дигара бигӯм, кадоме ки чӣ хеле лицо дорад, чӣ хеле недостаток да баданаш дорад, чизе ки дора надора ном дора, ира вай интихоб накардагиай, ира додагиянд. Ва агар ки вай ба ҳамин қад недостаток, ба ҳамин қад чиз дальше зиндагӣ дошта боша, значит вай ҳамин чизҳои гирифтагишам шукрона кардесай ва зиндагиша давом додесай. Ина мехоҳам бидонем ки вай хела ба шукр одамай, в общем одами шукркун будай. Рамзан Уднаев да сари устал шишта ягом шохта искадесай, трам аввал як колхоз будӣ. хеле накардам вар ҷавоб дӣ. Ман хиёл мекунам тира ҷавоб додан хуб нестай, чунки дар сари стол намешинанд ё ки дар сари устал намешинанд. Ин стул ном дора, ҳозир креслай ба якмаш ба дуюмаш. бародари гиромӣ, шоҳ гуфта кира мегӯянд? Шоҳ ҳамон одаме ки гапша ҳама гӯш мекунанд ва даже инами хеле комментария кардан да дух намекунанд. Шоҳ и як намуди ҳукмронӣ аст ки дар уҷа ай падар ба писар, ай писар ба набера мегзара. И хеле давлатҳо да, яъне давлатҳои шоҳигарӣ да мисухан ки забон бурида мешавад, даста дроз ки даст бурида мешавад. Яъне значит ман худма шоҳ ҳис накардам, барое ки ман тра ҷавоб додисам, значит този цели 100% чиликод ягон гап чап нашуда, значит ман шоҳ нестам. И дуюм ответ да. Сеюм ответ ки колхоз. Колхоз переводаш коллективни хозяйство мешавад, яъне хоҷагии ҷамъиятӣ. ма да ягон хел хоҷагии ҷамъиятӣ ном нависагӣ неста, яъне ма ягон хел полез да кор надорам. Не ки бародарое ҳастанд ки кор мекунанд, хоҷагии ҷамъиятӣ доранд ва деҳқонанд ва аи суми бениҳоят калон меёбанд. барои ҳамун
خیال میکنم کلمه هایی که میگن همواره اول یک کم ترک رشفروات کنیم بفهمیم که کالخوز переводش چیه совхоз советские хозяйства колхоз коллективное хозяйство зил завод имени Лихачева این کلمه همشون معنا دارن یعنی تو میگویی تو زیلی تو میگویی تو завод имени Лихачева میگویی یا تو میگویی تو کالخوزی میگه تو خوجگی جمعیتی گپت معنی نداره و با فکرم آدمواری فهموندم بدین چهارم جواب در گپت ایده آدمواری فهمونده نمیشه و تو خیلی تو دیوالی نه بس دیوال معنا داره تو میدونی چی تو شدمه ای شکرانه داری مردم رفتیم توجیکو تیوی اکای دادیخودو گفتی ما دا فرق نداره یوری میگن ما نکی ریب نه ریب میگن قرد میکنه آخی ما پروستا ما روز نکی یک تا اوروس ایدم کی بود یک تا ریپری اوروس کروتوی پروتیفی گفت یک گفتم ما هم ریپ نیست یک بود گفتم یا مشتش بزنم پاتی اخمق خیلی تو چی بر ریپ می نویسی؟ в общем ما تو دعته داریم براجون که یوری گفتن ما میلتم توجیکه یوری میلته یعنی ما یوری نیستم یا که مرا مانند یوری گفتن حاضران نو گپی کالخوز مالخوز مانند چی میشوده تو روسی کجای ما با روسی کجای ما با یوری ماننده вот ما توجیکم لیک اگر ایروی خرانگرافی ایروی چخیلی که توجیک متوا اگر بگیریم و یگان تمام با توجیک مونده نیستیم باید که توجیک چشم کبود داره چه موی سری سویتلی داره ما یگان تمام نداریم برای امون значит ای طرف وقتی خلافت عرب ده ای طرف عربو ما سمیشوت شدگیم خونمون وقتی خلافت مغولو ده ای طرف مغولوش سمیشوت شدگیم با خشتباری قطعی ازبکو قرقیزا کدگیم و حاضیره توجیکی که هستیم اسم میشنیم یعنی سمیشنی چند تا خونه چند تا گنتیکا نمیخدر جواب ده برای توجیکو تیوی محمد همین میرزا مودینов بمر با هم روزت شکم دام за что брат бумер با هم روزت شکم دام چوا یه هم خطبه دورا چوای تمنی نه ایش تعریف ها رو نگیرین تموم کورگان سیتی بابای دودیخدو رپای او گپت ندارم برات رپ می نویسی کو خیال میکنم میدونی چه زیرا رپای خطای که جای و این فقط نه که نخوندم سی تا رپ خوندم خیلی ماکسیمال پاسرات سکیگیم دلیل کنم نه که هر خیل آدم подозрительный دارنشون باید هموارم یک کار کنیم که удалитشون کنم و تمام نکپرسیم را неважно як تویا неважно خیلی گفته بودیم برات توریه میتونیم نام تعلیش کنیم پروستا معروف ایرا بخون دادیخدو ما خاطر شونمسی نویسگی میبینم یعنی این گفته که وقتی که شونمسی نام شا میبینم بعد میدارم تماشا میبینم короче تو مخلصی برام باشی دیگه دماشا نمیکنم معروف برای جان اگه من ترا جواب ندیدم برای که تو دیگه ویدیوی من را تماشا نمیکنی تمام تما تمام شد بابیشا عبدالکریمович салом алейкум акай шайх як чанд трек дар ибтиҷо имконият боша удалит кинин дар ҳақтон дуои хайр мекунам иншоалло инспани ломбой қатирома мс фит хондагим насиб карда боша сайта созорем буч кинем удалит мекунем ва даҳақмон дуо кубра муҳаммад ба ҳарфи англисиш калом дай муҳаммад ба ҳарфи майда ба хатои крили майда сабаб дар чӣ боша من نفهمیدم خیلی براجون شم میکلنه وقتی نام شید میکلنه کی ها داده خود میشه کی ها اگر سوالای با منشه بگی آفرینه چه عصبت میبرداره این سوالا رحمتی کلام برات بسیارتر عصبم دامو خراب میشه براجون که نامی آدم حرف مایده مینایسن التماس همین را اسپراید که اوسش توری میشه توگت
салом алейкум ака Додихудо ҳамин фристайл ташкил мекарди бениҳоят зур мешид ира хондам ку гап нест брат Марио ира хон ка ҳамин соли 2015 гӯё батл шуда райдер чемпион шудаам батлош якҷогаам батлош ҳастан дар портал будро тамошо ки райдер қатъи симпо дар финал бромадагем ва райдер батлери соли 2015 шудагем ин буд ҳамаи ҷавобои мо имрӯз камтар тезаш гирифтем леги ада ҷода камтар асабонӣ шудем узри зиёд мепурсам ай касе ки ми рафторум маъқул нашуда ине ки илтимос бародаро мара қабул кунен барои ки ман ҳамихелиам ман вақте ки хидма хуб мегирам хидма хел мегирам то як ҳафтаи дигар дурунда травма мегарда ки хидки ту одами обични одами ки хели баъд як қолаби дигар да медрои вай тангид мекунам монанд як ғавси як либоси танги чотки раем ши гуфт фақат шикамта ҷиқдагинам хел афсай ку энергия тратид мекуна илтимос моненам ғавс бошам моненам хеле ки дар зиндагӣ ҳастам хеле бошам критикават накунем ман медонам критикаи шумо да тихтон бояд донем ки ман критикаи шумо да ягон хел гирифтор наметонам буда чунки ман хидма қабул кардагим чӣ хелеги ҳастам просто шуморам мада ягон хел образ сазават накунем қабулм кунем як ғавсам я бенамозам бо чӣ буд я одаме ки бекорхуҷаем россияда кор намекунам белкенба намекунам фақат одаморо ғайбат мекунам суми ҳаром қатъи зиндагӣ дорам бо чӣ меган хеш гуфтам ку шикамдам ғавсам ҳашаҷадаку ба фикр мем қадар характеристика хол бо дабай нишакам тара мехонем колхоз хоҷагии ҷамъиятиам в общем нем хели чиз бародари гироми бародарҷоно илтимос қабулум кунен илтимос қабулум накунен ма ӯ чи танг пушондагӣ зур муоссаи сараш метам баъд маъқултон намеша уже наебни тагмоша ӯ кагнем кама уже свободни кагим барои ҳаму критикаватон дорам ҳар читон гуфтесам сабабш вай ки ту мара критикават мекунӣ ман тура наметавонам критикават карда бовар ки словарни запаси ман айтида бисёре брат ҳар хел критикават мекунӣ ки ту хид намекунӣ чӣ хел гуфтесам критикават кесам бе критикават мекунам братҷон вақтмонам бисёри бад шид худтора нигоҳ кунен маъруф илтимосат мекунам комментариҳое ки мара таъриф мекунанд кадои мара таъриф мекунад ай ҳамаш миннатдорам лек комментариҳоеро қабул ку ки интересниянд ва критикаҳошон маънӣ доранд яъне просто колхоз биган охирай колхоз маънӣ надорад хоҷагии ҷамъиятӣ намешава ягон биган ту ягон чиз дигаи саломат бошед